салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё, хайр чӣ? Дастаи мадриди Реал дар охир қаҳрамони Испания шуд баъди ғолибият ба Виллареал бо ҳисоби 2-1. Акнун расман Реал қаҳрамони Ла Лига шуд. Бо ин чиз мехоҳам мухлисони дастаи шонаро табрик гӯям. Аммо рақиби асосии Реал Барсаро низ дина шаб бозии худро бар зидди Осасуна гузаронд, ки бо ҳисоби Шармандавор 2-1 мағлуб шуд. Овозое ки дар ин моҳи охир буд ки Месси метавонад Барсароро тарк кунад, дурӯғ набудааст. Барои он ки баъди ин бозӣ Лео шахсан худаш дар ин бора коментария дод ва дар бораи ояндаи худ гап зад ва ин гуфтаҳо барои мухлисони Барселона хело аламовар аст. Имрӯз мехоҳам дар ин видео ба шумо интервюи тренери асосии Барса Кикеситен ва Лионел Мессиро нишон диҳам. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1xBet мебошад. Онҳо на танҳо моро дастгирӣ мекунанд, балки дастаи Барселонаро. Барои бозам авасманд шудани мо ва тез баромадани видео ба ссилка коментария буда даромада бо промокоди барсатиҷи дар аввалин пардохтатон 6500 рубл туҳфа гиред. ДАСТГИРИИ ШУМО, ПЕШРАВИИ МО. Акнун мегузарем ба интервюи аламовари Месси ва Кикеситен. аз моҳи январ сар кардан мо хело бозиҳои бад гузарондем. Бале, бояд иваз шавем. Агар дар Лигаи Чемпионҳо ба монанди бозии Осасуна бозӣ кунем, моро ягон чизи хуб интизор нест. Айни ҳол ман бисёртар дар бораи ояндаи худ фикр дорам. Мухлисон ғазабнокам барои мо ва ин чизи мантиқист. Барои он ки ин мо будем дар Рома ва Ливерпул мағлуб шудем. Тоқати ҳама тоқ мешавад. Мо Барселона ҳастем ва мо вазифадорем ки дар ҳамаи бозиҳо ғолиб бароем. Мо бояд интроспексия дошта бошем. Барселона устувор набуд. Мо дар бозиҳое ки бояд ғолиб мебаромадем хол аз даст додем. Ояндаи ман ҳал шудааст, аммо хуб намешавад онро ҳозир эълон кунам. Барои он ки дар оянда моро Лигаи Чемпионҳо интизор аст. Баъди оне ки Барселона бозиҳои худро дар Еврокубокҳо ба анҷом мерасонад, қарори худро ман эълон мекунам. Имрӯз мехоҳам дар бораи ин чиз гап назанам. Чӣ хеле ки гуфта будам, дар Барселона бояд дигаргуниҳои калон шавад, агар мо хоҳем Наполиро гузарем. имрӯза мағлубият комилан беадолатона аст. Дар бораи Месси бошад бо як хел суханҳои ӯ ман розиам. Худшиносӣ зарур аст, лекин ман аз ҳамаи чиз даст намекашидам. Нуқтаҳои мусбат низ буданд. Оё ман аз даст додани титул гунаҳгорам? Қисман ҳо, барои он ки даста дар майдон бозӣ мекунад ва ҳар яки мо гунаҳгорем. Набояд дар ин ҷо як нафар гунаҳгорро кӯбем. Мо як дастаем ва ҳамаи мо якҷоя мағлуб шудаем. Оё ман дар ин Лигаи Чемпионҳо тренери Барселона мемонам? Ман умедворам ки ҳо, лекин аз ростӣ намедонам. Месси ҳақ аст, бояд бисёр кор кунем ва дигаргунӣ кунем ки дар бозӣ бо Наполи ғолиб бароям. дар бораи он фикр намекунам ки оё маро пеш аз Лигаи Чемпионҳо хориҷ мекунанд ё ин ки не. Дар бораи он фикр мекунам ки чӣ хел ба Наполи ғолиб бароем. акнун дӯстон мехоҳам ба шумо хабареро расонам ки Эл Паис навиштааст. тибқи маълумоти сомона Месси аз ояндаи Барселона нигарон аст. нигаронии асосии Лео дар он аст ки клуб лоиҳаи рақобатпазирӣ надорад. барои ҳамин ӯ розӣ аст ки аз маоши баланди худ даст кашад то ин ки ба дастае гузарад ки рақобатпазир бошад. пешаки президенти Барса Хосе Мария Бартомеу эълон кард ки шубҳа надорад ки Месси бо Барселона шартномаашро дароз мекунад. ба ғайр аз ин тренери асосии Манчестер Сити ва собиқ тренери Барса Пеп Гвардиола мехоҳад ки Месси дар дастаи каталонӣ боқӣ монад, лекин ҳозир Месси ҳиссиёте надорад ки клуб ояндаи хуб дошта бошад. баҳси дохилии клуб ва Бартомеу ё ин ки набудани бозингарони рақобатпазир дар дохили даста Мессиро маҷбур мекунонад ки ба худ даста ёбад ки ин хел мушкилиро надошта бошад. ҳамчунин Месси аз рӯҳбарияти ҳозираи клуб таоман боварӣ надорад. барои ин ки сол то сол ба ҷое ки клуб пеш равад ақиб рафта истодааст. чӣ хеле ки мегӯям бародарон, ду вариант мондааст, ё ин ки Месси аз даста меравад, ё ин ки рӯҳбарият иваз мешавад. аммо боре ки Бартомеу эълон кард ки намехоҳад ягон ҷо равад ва меҳисобад ки корҳои кардаи ӯ ҳамаш хуб аст, ин маънои онро дорад ки Месси Барселонаро тарк мекунад, на ин ки Бартомеу. ва ҳамчунин агар аз интервюи Месси хулоса барорем, то қароре ки ӯ худ гуфта буд, ин қарори дастаро тарк кардан мебошад. ин ҳам хеле кору бор дӯстони азиз. шумо чӣ фикр доред? мушкилии асосии Барса дар чист? барои чӣ клуб ин қадар ноустувор аст ва дар як хел бозиҳо таоман бад бозӣ мекунад? сабаби асосӣ дар чист? фикрҳои шуморо дар коментария интизорам. ба ман хело шавқвор аст ки мухлисони ашадии ин даста дар ин бора чӣ фикр дорад. ба ҳамин тамом бародарон, Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо, пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.